ҳамдеҳагон рафту омадро ба хонаи ҷума ва зумрат дар замони авҷи пандемияи COVID-19 қатъ карданд. ин хонавода мегӯяд робитаҳои иҷтимоии мардуми деҳот ки назар ба шаҳрҳо устувортар буд ба омадани беморӣ осеб дид. то омадани коронавирус ҷума Латипов дар пойтахти Тоҷикистон кор мекард. баъди эълони карантин ва таътил шудани корхонаҳо ба хона баргашт. баъди бозгашт таб кард. чанде баъд ҳарорати бадани ҳамсараш Зумрат Фахриева баланд шуд. ҳамсояҳо аз аҳволашон бохабар шуданд ва рафтуоро ба хонаи онҳо баҳс карданд. корхонаро маҳкам кардан, дигар кор набуд. хестим умам ҳамун рӯзи якум омагим як камкам тавм мекард. хона домам як рӯзи як хобкам хай духтури участкада муроҷиат кардем. духтури участка рӯзи якум омадам, хеле дида гуфт ки ман дигар омадан наметавонам. то 15-20 рӯза фармони район аст ки ана мисол хеле чи хона да тавобат кинем хитона дигар чи накунем. гуфтам майли хайр, фармони район боша ман тоқат мекунам, то ад имкон меистам. хонаи ҷума ва зумрат дар деҳаи сафедоби ҷамоати шурободи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷойгир аст. сафедоб аз маркази ноҳия 10 километр дур аст. ҷума ва ҳамсараш дар ин хона то ҳадди имкон худро табобат карданд. ҷума сиҳат шуд, вале аҳволи ҳамсараш бадтар гашт. касе ба хона намеомад. чанд ронандаи деҳот ва мошини ёрии таъҷилии бемористони ноҳия аз бурдани Зумрат ба шифохона даст кашиданд. Зумрат Фахриева ноумед шуд ва гумон мекард ки зинда намемонад. аз ноҳия мошин ёфтанду Зумратро ба бемористон бурданд. ҳички ба наинҷо намеомада. ҳамсоя мегуфтанд ки дартонро пӯшед, ҳамун хона бишинед ки ҳар ҷо нарен, касала набаред. айдан треза меомаданд, каламам мезадану те ба дурман намеомаданд ки масад касали шумо бо мо нагзарад. кӯдакон ҳам аз кӯдакони ҷума ва зумрат мегурехтанд. ҳамсараш дар бемористони ноҳия дар як ҳуҷраи танҳо табобат гирифту баргашт. ҳоло робита бо мардуми деҳа оддӣ шудааст, вале ба гуфтаи ҷума то ҳанӯз баъзе ҳамсояҳо бо тарс ба хонааш меоянд. беморӣ ба қавли ӯ рафт, вале ба робитаҳои ҳамсоягӣ сироят кард. робитаҳое ки шифои комил наёфтаанд.